ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, боз ҳам распродажаи бенигин шумода пешниҳод мешавад. Се либосаш 200 сомон. Марҳамат, сурат гирен, партоен мо доставка дорем. Бинед чӣ хушрӯакан. Ду се либоси мондагия ино распродажа дафтаган. Се либос 200 сомон. Хушрӯан ҳамаш бори новинка, бори хушрӯ. Инаиш бо нигоҳ кунед чӣ фасонакай блеск дора ҳоҷиёна. Метавонед аз инам дархост кунед. Иам ами се либосаш 200 сомон. Мана вирсачи аз ин хушрӯ мехаранд сангдороша духтаро. Мо бесангшам шумода распродажа кардем ки касе да бесанг дар кор боша тавона дархост карда. Гили фасони дига анами гилай бисёр мегирам барои занҳо. Аҷоиб хушрӯакай. Иам я 3-4 либосай. Ана баъд ана ин гилам гили нағзакай. Мана ду ранг астай ай гил метавонед дархост кунед. Иам ами се либосаш, ҳамашон ами се либосаш 200 сомон. Инаям ду либос дорем. Ду либос ёд надорем айбай. Мана ин рангара нағз харидан ялакай ками камон рулони нав кушодаги будем бо. Мана баъд ана бабочкара хушрӯ мехарем духтаро бо овардем. Мана рулони нав. Метавонед дархост кунед. Бисёр киртада хушрӯ меояд. Ҳамаи ино паплини дубайски меганам, хеле паплиноян. Паплини ғалса ягон таи паплини тунук нестай. Ҳамаш паплини хушрӯай. Мана инаш бошад доингай. Марҳамат. Метавонед аз доинг дархост кунед. Касе доинга нағз мебина. Паплини доинга анами намудуш ҳастай барои шумо. Баъд духтаракои хушрӯ игла бинед чӣ гили хушрӯай. Иам распродажада шумода мо пешниҳод кардем. Инҷа бисёр гулош гулои фасоне ҳастанд ки вақте санг мезанӣ инора қимат метавонӣ фурӯшӣ. Вале мо ҳозир распродажада шумо гирен гуфта анами хел пешниҳод кардистем. Иам доингай. Доинги чӣ намеша хушрӯай качествояй. Ишам ами нарх. Аз ин дар хотир дошта бошед. Нигиндоршамо распродажа карда будем. Мана ҳозир коричневӣ бенигинуш ҳастай. Ана игла мехоҳам шумода нишон диҳам. Се либосам қамондагай. Ира беҳад хушрӯ мегиранд. Духтаро нами занҳо нағз дархост мекунанд. Мана даваиш рангаш ҳастай. Аз ин рангаям метавонед ки дархост кунед. Ҳастай духтарако. Ана полу итальянка ҳастай. Болош хеле ласияй полу итальянкара. Пушташ ним хеле пиллаги. Хулоса ҳамашон бори навай, бори хушрӯай ҳамаш распродажаи имрӯзада. То охири навора тамошо кунед. Бисёр аиҷада. Баъд метавонед дархост кунед. Ина тамошобино анами гилам гили фасонай хушрӯ мехаранд. Мана полу итальянкай болош поянаш боша пиллаги. Тамошобинони азиз, ана ёра нигоҳ кунед. Ҳамаи ҳами рулони навай нами барое ки аз ин гил бисёр харида буданд. Чӣ нигиндорша чӣ бенигинша мо распродажа мекунем. Нағз мегиранд ами гила махкулай бисёр ёда. Мана рулони нав кушодем барои шумо. Метавонед ки дархост кунед. Аз ин сериям нағз мегиранд. Мана гулакашам хеле баъзан мепурсанд ки ягон материали необычный боша гуфта духтарако менависанд. Мана серира нигоҳ кунед. киртада хушрӯ меброяд сери. Баъд мехоҳам барои шумо анаи атлас гилака нишон диҳам. Аз ям қа нағз мегиранд. Боз ҳам мо рулони нав кушодем то ин ки дар ин наворам бинед. Агар ки дар кор боша нависен. Мана духтаро хушрӯай сифаташда гап нестай. Аз ин чанд либосӣ мегиранд ҳар як дафъае ки ман навор мекунам. Харидоро амина заказ мекунам. Духтарако инаи лёнай. Лёнам медонам ки шумо нағз мебинед. Мана распродажа анами рангаш. Баъд аз анами капля хушрӯ харидан. Мана бинед чӣ хушракай бори новинка. Метавонед дархост кунед. Ҳамаи ҳамино инам зурай. Ҳамаи ҳамино се либосаш 200 сомонай. 66 сомон я либос меафта. Аз се либос боло равон мекунем. Ина нигоҳ кунед. Ира бинед чӣ хушрӯ. Аз инам нағз мегиранд. И аз пеш рангаш хушрӯай. Да навору қа хушрӯ наомадастай, вале аз наздик рангаш хеле сочнее хушрӯай. Ина тамошобино бо аз ҳами ҳастай.
гилои нағзан, гилои хадавое ки ҳастанд, бо ҳар наворда ма шумода заказ ки кардем, ма шумода пешниҳод мекунам. Ана ирам нағз мехарам, беҳад нағз мехарам зардака. Марҳамат, ина рулон калонай, навк шудем ира, чанд либосе хоҳен ҳастай. Хулас шумо метавонед аз ҳамаш як либоси бигирен, 3 либос мешавад. Инчунин ана материале ки ҳар видеода мегиранд духтарако. Боз дар ин видео ман нишон додам ки касоне ки бори аввал дидестиянд видеои моро донанд ки намхи материали фасони дига дорем ки барои платья беҳад нағзай, ғавсай, сифаташда гап нестай. Марҳамат, рангшам аз пеш хушрӯай. тамошобинони азиз, бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад. Хайр, саломат бошед.